ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи рахштеҷӣ. Дӯстони азиз, боз дар имза навори якчанд мошинои наву рӯӣ карданд, ки мо қабул кардем ва пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо дам чунин мошинҳои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техникаҳо, компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯшӣ, барои реклама кардан бошад, марамат шумо метавонед сурат маълумотча дар рақамҳои WhatsApp экранда рӯй кунем. Дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. Дар имза навор чӣ мошин рӯй кардем, чӣ мошин қабул кардем, ба шумо номбар мекунем, баъд мегзарем ба навори мошинои фурӯшӣ. Хоб дӯстони азиз, Toyota Corolla Sea бо нархи арзон срочно. Великои фурӯшӣ БУ аз Корея омадагӣ. Тракторои МТЗ-80 бо нархи арзон срочно. Ҳастаи Hyundai Porter мошини боркаш срочно. Lada Priora, Hyundai Staris мошини мусофиркаш, Opel Vectra A, Opel Sedan, Hyundai Avanta, Mercedes Zaychik, Daewoo Nexi, Lexus RX, Opel Hatchback, VAZ 2107, Mercedes Sechka ва дигар мошинои ки аз территорияи Москва ва территорияи Тоҷикистон мошинои советскиам ҳаста ки нархҳои арзон карди қабул кардем ва пешкаштон мекунем. Ва курси имрӯза бошад 111 сомону 10 дирам. Дӯстони азиз, пеши наворро сар кардан лайкҳоро дӯстони азизанӣ хоҳиш мекунем ва наворро полисаж кунем. Мегзарем ба қисми мошинои фурӯшӣ маромат рафтем. дӯстони азиз, шахсоне ки мехоҳанд ки аз территорияи Россия ва Тоҷикистон бор равон кунанд ва намедонанд ба кадом компания муроҷиат кунанд, ба шумо тавсия метавонем грузоперевозка Акаи Нозима. Акаи Нозим уже таҷрибаи чандсолаи корӣ доранд, ки борои шуморо аз территорияи Россия қабул карда ба самти Тоҷикистон мебаранд. ҳар чоре ами рақамҳошро кор мекунад, ҳар чоре дӯстони азиз WhatsApp ва рақамҳои Тоҷикистоншам ҳастанд. Агар бори шумо 800 кило боло бошад, худашон омада аяму ҷои зистон бори шуморо қабул карда ба Душанбе, Ваҳдат, Ҳисор, Ёвон, Бохтар, Калхозобод, Кӯлоб, дӯстони азиз Қумсангӣ, Московский, Шаҳри Нав, Регар ҳамин тарафҳо оварда мерасонанд. Обшим ба бисёр шаҳри ноҳияи Тоҷикистон оварда мерасонанд. Агар шумо дар ягон адреси ки ягон ноҳия ки бошад ки мо нагуфта бошем, бо шумо занг занед, ай худашон пурсед. Шумо метавонед ки бо айноми канали мо гап занед, мумкин бо ба шумо ягон дастгирӣ мекунанд. Компания боварӣ, компания Акаи Нозим. Маромат дӯстони азиз, занг зада бо ҳамаша аниқ карда ва пурра карда аз рақамҳошон гирен. Маромат. Мегзарем ба аввалин трактори фурӯшӣ. Дӯстони азиз, трактори фурӯшӣ ҳастае ки срочнаи трактори МТЗ-80. Ами хеле ном буд, дигар маълумотча худо дӯстони азиз мегирем. дӯстони трактор мегӯяд як дастгаштагӣ аст, трактора мегӯяд 1 сол пеш мегӯяд аэрасия оварда мешавад, мегӯяд сайсенеш мегӯяд вапше зури бадай, сайсенеш мегӯяд беҳтарин бадай. 1 сол пеш мегӯяд аэрасия овардем. дӯстони азиз, мегӯяд срочна сум дар кор шуда, мегӯяд мефурӯша, мегӯяд ҳамаи документҳошо мегӯяд ҳаста. Қатиш мегӯяд дӯстони азиз, бо плуки эрониям дора қатиш, амин комплект дӯстони азиз. Плуку ва трактори худаш балношна ҳуҷҷат дорад дӯстони азиз ва ин қарор дорад дар ноҳияи Тоҷикобод дӯстони азиз ва фурӯхта мешавад бо нархи 90 000 сомонӣ ки боз муомила дорад. Сайсенеш мегӯяд зури бадай дӯстони азиз. 90 000 мегӯяд бо савдо муомила дорад. Қарор дорад дар ноҳияи Тоҷикобод дӯстони азиз. Якумаш рақамҳои мегафон дастии ахираш 60 дастии рақамҳо кор мекунад. Дуюмаш рақамҳои растии ахираш 12, инашда WhatsApp доранд. Дар комментария бисёр шумо хоҳиш мекунед ки ягон трактори сайсени зурмонӣ баъди шумо роӣ кардан мо рекламада мондем. Ягон савол дошта бошед, ягон маълумоти иловагӣ оидаам трактор фаҳмидам, шумо занг занед, ба шумо фаҳмода метавонам ва арзона мекунам. дӯстони азиз, лайк казед, навора то охираш тамошо кунед. Мегзарем ба дим великои фурӯшӣ. дӯстони азиз, великои фурӯшӣ ҳастае ки беои сайсени зуре аз Корея омадагӣ. Размери велик, нархошон ҳар як кадомшон дӯстони азиз дар рӯи экран наистагӣ аст. ин великои мақсад чия дӯстони азиз, хитоӣ нестанд, ино беои корейскиян ки сайсени зурам. Ай размерои майда то размерои калон шуд дӯстони азиз ҳаста. Бои чунин доставка ба ҳама шаҳри ноҳияи Тоҷикистон дӯстони азиз дорам. хоб кадомеш ки шумо дар маъқул аст, шумо сурат гирифта ҳамин скриншот карда дар WhatsApp партоен, нарх навошро гуфта ва ҳамаша аниқ карда ба шумо роӣ мекунем. Агар адресшо нахоҳед, адресшо шаҳри Душанбе, тарафи 7 километр. ин рақамҳо мегафон дӯстони азиз ҳам кор мекунам, дар рақамҳошон WhatsApp, имо, Telegram ҳама чӣ пайваст дорам. Бо дигар вариантҳошам ҳаст дӯстони азиз. Шумо фақат дар WhatsAppшо нависед, ин ҳамин рақамҳои телефоншо, рақами WhatsAppшо 94 00 17 69. маромат карда шумо нависед, ҳамаша шумо дар қоидавӣ карда бо дигар суръатҳои дигар моделҳошам роӣ мекунад. Айноми канали мо гап занед, маромат срочна. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. Toyota Corolla Sea срочна фурӯшӣ дӯстони азиз, сайсени зури бад. Toyota Corolla Sea соли 26 2012 сол ҳастае ки сӯишфурӯш дӯстони азиз бензине, моторош 1.8 дуалай, коробкаш автоматай, сайсени мошин мегӯяд дӯстони азиз, зури бадай.
мошин 9 моҳи дигар тонировка дорад, утлам дорад, кондитсионерш ҳам як кор мекунад. Мошин губкават кардагӣ, хадавоиш мекард нав кардагӣ, чихолои нав дорад ва акклиматори нав мондагӣ, дискакои фасон, хадавои кардагӣ, балон нав, чихоли нав, акклиматори нав ва 9 моҳи дигар тонировка ва утлам кардагӣ. Кондитсионерш ҳам кор мекард, светои сафед. Хай суратҳои салон ва пешраса метавонем бо шумо рафта мошина аз пеш бинем. Мошин мегӯяд срочно фурӯшия мегӯяд, нархи амира арзон монда дӯстони азиз, срочно мегӯяд пулар кунем. Нарша мегӯяд 95 000 мегӯяд, бо муомила мегӯяд мекунем. Мошин қарор дорад дар ноҳияи Ҷайҳун. дӯстони азиз, ҳамин нархҳои амира худтон медонед ки 120 130 140 000 сомон астае. акада сум дар кор шуда, нарша 95 000 мондиянд, бо мақсад ки муомила мешавад дар ноҳияи Ҷайҳун. ин ҳамин рақамҳои соҳибшон, рақамҳо ҳам кор мекунанд, дар рақамҳошон WhatsApp ҳам доранд. оди мошини ягон савол дошта бошед, ягон маълумоти иловагӣ, шумо занг занед, ба шумо фаҳмода метавад ва арзон ҳам мекунанд. дӯстон, тоқа суми хоҳила гуфтага срочно марамат тамос гиред. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон, Hyundai Porter, мошини боркаш. Чӣ хеле ки дар комментира хоҳиш кардем, хай вариант шид, беҳтарин срочно фурӯшӣ. дӯстон азиз, соли барои 2000 сол аст ки мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин дар шаҳри Душанбе, дӯстони азиз, яксола ҳуҷҷат дорад, утилизатсия кардагӣ ҳаст. дӯстони азиз, 6 та балон мега нав, акклиматори нав, мотор коробка мега соз, задни мост мега ҳамаш мега 100%. дӯстони азиз, бо ягон чи савдо мешавад мега срочно пул дар кураем. нархи мошина мега 48 000 сомон мондиянд соҳибшон. бо хай мошин акахе беруна кор дорад. дӯстон азиз, бамперош бисёр ҷош хай сарафи нав кор дорад. нарша мега 48 000 мега, бо ягон сум мега мегзарем. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. акахе сайстани зур нест, ин ки мошин расход дорад, хай мошини боркаш дӯстон азиз. усра худтон фаҳмед. марама дигар маълумотои пурра ва аниқ аз рақамҳои пӯда, рақамҳои мегафон ва рақамҳои WhatsApp-шон. ва одамое ки мошинои майда дорем, мошинои калон, мошинои боркаш, хона, замин, квартира, чизе ки барои фурӯш, барои реклама кардан бошад, хонаи заминаи лабои чи дар рақамҳои болобудаи 20 дарои кунем, мо реклама фурӯшта мемонем. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон, ВАЗ Приора. дӯстони азиз, срочно фурӯшӣ мошини советский. соли барои 2011 сол аст ки сӯзишвориш газ, бензин, мотори 6 литр, коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. свети мошина хеле светои олучагии вишнови, мақсад свет. мошин транзит дӯстон, 4 диска дорад, балонош ҳам сода. дӯстони азиз, нақшот ҳуҷҷатша ягон чи гуфтагӣ нест, хай бо худтон аниқ карда мегирем. нархи мошина мега 23 500 мега, бо муомила савдо мекунем. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. 23 500 ягон чи муомила мешавад. хай дар комментари мошинора мухолисош хела бисёр дӯстони азиз. шахсоне ки мехаред, рақамҳошон мондаги аст, мегафон рақамҳои WhatsApp-шон марамат занг занед. тоқа суми хоҳиле алиш намеша, фақат одамони харидор мегӯяд срочно занг зананд. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон, Hyundai Starex, мошини мусофиркаш, 14 одама. дӯстони срочно фурӯшӣ. соли барои 2001 сол аст дӯстони азиз ки 2001 сол сӯзишвориш дизелай. мошин мегӯяд кам расход барои оилавӣ мега, барои ягон ҷо зура. дӯстони азиз, барои хоҷагӣ борам зура. дӯстони азиз, мошин зури бада 14 одама. хоб дӯстон азиз, хадавошам мегӯяд хай камтар кор дорад. мошин хай соза. нархи мошин ҳамагӣ 28 000 сомон аст, бо муомила савдо ягон чи мешавад. ин мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. оиди мошин дӯстон аз шумо ягон маълумот хоҳед, ягон саволо иловагӣ хоҳед, агар фаҳмидам, дар рақамҳои пӯйда тамос гиред, маълумоти пурраша гиред. ва як чига нагуфта намона, шахсоне ки дар навин навори мо мошини маъқуле ки намеёбем, ё ки дар коритона кадом модел, кадом нарх, кадом солоша, дар комментари мо нависед чӣ маркаи мошин ба шумо дар кор аст, то чанд сомона бошад, аз куҷо бошад, кӯшиш кунед дар комментара хушрӯ кардан нависед. мо дар видеои оянда гуфтагӯтона пешкаш мекунем. дӯстон азиз, дастгирии лайкотона фаромӯш накунед. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон, Opel Vectra A. соли барои 1994 аст ки сӯзишвориш бензин, мотори 6 литр, коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дӯстон аз мошин хай расход дорад. мотор модулай мошин мега 94 сол. дӯстон аз мошин ҳама ҷош сода. дӯстони азиз, ай палибамо кор дорад. дӯстони азиз, ин мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе ва фурӯхта мешавад бо нархи 19 000 сомон. дӯстон ҳуҷҷат мега дорад. хай бо маша аниқ кардан мегирем. илтимос фақат кан карена харидоро, беҳуда акара нороҳат накунед. фақат харидори кан карена. дӯстони азиз, 19 000 сомон мондиянд, нархи ахирш будае. ҳамиша нав аниқ кардем. дӯстони азиз, нав хондем, хушрӯ карда маълумотша, 19 000 сомон нархи ахириш. дигар арзон намешавад, марамат срочно.
мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшии навбатӣ ҳастае дӯстон Opel Astra F дар кузуфи седан светои олучагӣ светои мақсади вишневӣ соли барои 6-1994 ҳастае ки сӯзишфурӯш газ бензинаи мотори 6 литраи коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Маълум шудам як 60-70% достони азиз мошин хая ки састияни зурне мешавад миёна бо хай ҳамаи расходша мақсад ки айхидош пурсида мегирем. нархи мошина мега 17000 мегем бо ягон чӣ мегзарем. мошин қарор дорад дар пойтахти достони азиз 17000 сомон. рақамҳошон мегафон ҳастаи мондагиае. маромад ягон савол доред ягон маълумоти иловагӣ шумо занг занед ҳамаша аниқада гирен. хоҳиш ки лайкҳои бепула занед ва навори моро дар рафиқото силкаша подлисаш кунед. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшии навбатӣ ҳастае дӯстон Hyundai Avanti соли бори 6-2007 сол ҳастае ки сӯзишфурӯш бензинаи моторош достони азиз 1.6 литраи коробкаш мегирад механика автомата нафти ба фикма автоматай мошин сода мега срочна фурӯшия срочна тоқа суми холия. нархи мошин достони азиз 65000 сомонӣ бо муомила дорад. ин мошин қарор дорад дар ноҳияи Данғара. оиди мошин ягон савол дошта бошед ягон маълумоти иловагӣ хоҳед гап фаҳмидам дар рақамҳои поёни достони азиз занг занед. мақсад тоқа суми холия алиш палиш намеша мошин хеле мумкин ягон расход дорад намедонам бо занг зада аниқада гирем. мегзарем ба даҳум мошини фурӯшии навбатӣ ҳастае дӯстон Mercedes-ои E-Class Zaychik соли бори 6-1995 ҳастае ки сӯзишфурӯш газ бензина аби мотораш 2 литраи коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникии қарор дорад. мошин мега нахадо мега гашта мотораш дуи элегант газ бензин ва мақсади газ бензин гази евро 4 дорад ва 4 та газони азиз мақсад ки электропакет дошта центра замок кондитсионер документош мега ва утлош ҳастае. нархи мошина мега 33500 мегем камтар арзон мекунем. мошин қарор дорад дар шаҳри душанбе достони азиз. мошин мега созае сола нашуд танировкаша ягон чӣ гуфтагӣ неста кадомтон ки мехарем рақамҳошон ҳастаи вавилон мондаги ҳастаи маҳрамат карда занг занед ҳамаша аниқада гирем. мегзарем ба 11 мошини фурӯшии навбатӣ ҳастаи Daewoo Nexi срочна фурӯшии светои сафед соли бори 6-1995 ҳастае ки сӯзишфурӯш газ бензинаи моториш 1.6 литраи коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. нархи мошин азиз ҳамагӣ 7000 сомон ҳастае бо хакати хичон гап мезанед. ин мошин қарор дорад дар шаҳри бухта. Daewoo Nexi ҳамагӣ 7000 сомонӣ дӯстони азиз. агар шумо бо ягон маълумоти аниқтарша хоҳед агар оиди мошин фаҳмида дар рақамҳои поёмда ҳастае мегафон занг занед маълумоти пурраша гиред. тоқа суми хӯрад дӯстони азиз мошин хай палибом расход дорад. маромад дигар маълумотша худтон гиред. мегзарем ба 12 мошини фурӯшии навбатӣ ҳастае дӯстон Lexus RX Series соли бори 6-2004 сол ҳастае ки сӯзишфурӯш газ бензинаи мотори 3.3 литраи коробкаш автоматаи мошин мега дар ҳолати хуби техникии қарор дорад. достони документош мега ҳастае. мошин мега 100% ҳичи корш нест. нархи мошин достони азиз ҳамагӣ 70000 сомон монда яъне ки 69999 ҳам хисобиш монда яъне ки 70000 сомон мегем харем мо. хоб ин қарор дорад дар шаҳри хуҷанди бостонӣ бо хай қати хучон насот сумша гап мезанед ки чанд қа арзон мешавад ё ки не. рақаму тисели соҳибшон мондаги ҳаста ягон савол боша ягон маълумоти иловагӣ промой занг занед. дӯстони азиз хоҳиш мекунем ки лайкотона занед ва кадоме ки чизи мошин дорад барои фурӯхтан сурат маълумошда рақамҳои болобудаи 20 рекам мо реклама фурӯшда мегзорем. мегзарем ба 13 мошини фурӯшии навбатӣ ҳастае дӯстон Opel Astra F дар кузуфи хетчбек соли бори 6-1990 ҳастае ки сӯзишфурӯш газ бензинаи мотори 6 литраи коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дӯстон аз моторош мега соз ҳастае хадавоиша мега 12 баллони пеш 92 баллони ахири средни утул мега дорад. хоб нархи мошин ҳамагӣ 18000 сомон ҳастае бо хай савдо муомила мешавад. ин мошин қарор дорад дар шаҳри душанбе. ҳаки 91 сола дӯстони азиз як мошина агар расход хоҳед расход мекунед кадоме ки намехоҳад барои ягон хоҷагӣ ягон рафта омадана ҷои чиста мешавад. 18000 сомонӣ савдо дорад. ин мошин дар шаҳри душанбе. тоқа суми холӣ алиш намешавад. маромад ягон савол доред ягон маълумоти иловагӣ дар рақами поёмда занг занед. мегзарем ба 14 мошини фурӯшии навбатӣ ҳастае дӯстон ВАЗ 2107 мошини советский молодежный срочна фурӯшӣ соли бори 6-2004 сол ҳастае ки сӯзишфурӯш газ бензинаи моториш 1.6 литраи коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техника мошин созае не ки расходгӯ мекунед. нархи мошин 7500 сомон бо муомила дорад. рақамҳошон мондагӣ ҳастанд. дӯстон аз хай маълумоти мошинам соҳибшон вапше кайм бад наистагӣ ҳастанд. шахсоне ки мехарем метавонед ки аз рақамҳои поёмда ҳамаи маълумоти пурра ва аниша гирен.
тоқа суми холия 2004 сол буда. Барама дига маълумоти худо занг зада пурсем. Мегзарем ба 15 мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшии навбатӣ ҳастед дӯстон, Mercedes-Benz C-Class H-K срочно фурӯшӣ. Соли бори 6-1994 ҳастаем ки сӯзишвориш газ бензинай, моторош 1.8 литраи, коробкаш механикай, мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мошина мега расходаш меган фақат краска кор дорад. Хайс алоншам боли менадисонад светои серебрити балоншам миёна ва дискои соз. Мошин серебристи свет. Нархи мошина маги 26,000 сомон аст. Боз мақсад ки қатиқҷон гап мезанем. ин мошин қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. Дӯстони азиз, нашо документош ягон чиз гуфтагӣ нест. Мошин краска талаба мега бо документошам хай бопурсида гирем. Нархи мошин 26 та бо ягон чиз гап мезанем. Дар шаҳри Ваҳдат қарор дошта. Рақамҳо мегафони соҳибшон мондагӣ. Шахсоне ки мехарен марҳамат карда занг занем, маълумоти пурраша аз соҳибшон гирем. Одамое ки ҳамхари мошинои фурӯш дорен, хона, замин, квартира, ягон техникаи компания хоҳем ки реклама кардам, дар рақамҳои болодаст 8000 туман 12 20 та сурат маълумотро рӯ кунем, реклама мекунем. Хоҳиш ки лайк казанед ва ин давр мезанем то видео